фариштамоҳ аз шуруғ 72 сола аст. нисфи умри худро сарфи нонпазӣ кардааст. беш аз 14 сол аст ки дар шаҳри Душанбе нонвойхонаи худро дорад ва ҳар рӯз барои мизоҷонаш нонҳои тоҷикӣ мепазад. момаи фариштамоҳ бо даъвати президент ба Душанбе омадааст. вобаста аз сину сол ин зани ҳунарманд ҳар рӯз як халта ордро хамир карда нон мепазад. кори қаҳрамони мо аз соати 2 шаб оғоз мегардад. момаи фариштамоҳ мегӯяд ки бо нарху навои бозор ӯ коре надорад. нархи маҳсулотҳояш дастрас буда харидорҳояш зиёд аст. овозаи нонҳои ӯ то ба куҷоҳое нарасидааст. аз тамоми шаҳри Душанбе муштарӣ дорад. барои тӯю маъракаҳо бошад фармоиш мегирад. чанд сол қабл шавҳарашро аз даст додааст, вале бо вуҷуди ин ӯ сари по монда фарзандонашро калон кардаву хонадор кардааст. ин машғулият барояш ягон душворие надорад. аз соати 5 субҳ аллакай чапотиву кулчаҳои қаҳрамони мо омодаанд. ба қабле мардуми атроф бо бӯи нонҳои фариштамоҳ субҳи худро оғоз мекунанд. ӯ мегӯяд ба ин наздикиҳо нияти баъз кардани нонпазиро надорад ва то вақте қувва дар бадан дорад нон мепазад.